таҷдид аз рӯзи президент ва гиромидошт аз санаи тақдирсози иҷросияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Сағирдашти ноҳияи Дарвоз бо иштироки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бо баргузории чорабинии бошукӯҳ ва барномаи оммавию фарҳангӣ қайд карда шуд. ҳозиринро роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ шодбош гуфта зикр намуданд, ки президент ҳомии конститутсия ва қонунҳо, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, кофили истиқлолияти миллӣ, ягонагӣ ва тамомияти арзӣ, пойдориву бардавоми давлат, мураттабии фаъолияти мақомоти давлатӣ ва ҳамкории онҳо дар риояи шаҳрномаҳои байналмилалии Тоҷикистон мебошад. Дар марҳилаи тақдирсози таърихӣ барои давлатдорӣ шахсиятҳое пайдо мешаванд, ки миллату кишварҳоро аз маҳву парокандагӣ эмин нигоҳ медоранд. Чунин шахсият дар таърихи давлатдории навини Тоҷикистон президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шумор меравад. Сарвари давлат шахсиятест, ки бо дилу иродаи бузург соҳиби эҳтирому ифтихори ҳамагон гардидааст. Таҷдид ва бузургдошт аз чунин шахсият барои имрӯзиёну фардоиён ва ояндагони саодатманди миллат рамзи садоқат ба сулҳ, эҳтиром ба башарият ва таманнои як ҷаҳони осуда ва оромиши инсоният аст. ҳозирин дар баромади хеш зикр намуданд, ки идоракунии шакли президентӣ ба мо барои мӯътадил нигоҳ доштани вазъи сиёсӣ ва ҳуқуқӣ, бунёди давлати соҳиби истиқлолии Тоҷикистон, сулҳ ва ваҳдати миллӣ, тақвияти асосҳои сохтори конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон, истиқлолияти давлатӣ ва тамомияти арзӣ, якпорчагии ватан, суботу пойдории давлати Тоҷикистон, таҳкими демократия, таъмини рушди иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ, ҳифзи арзишҳои таърихии давлатдории миллӣ, фароҳам овардани шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодона барои ҳар як инсон мусоидат намуд. Зикр гардид, ки дар Тоҷикистони имрӯза ҷонибдорӣ аз президент маънои васеътар аз ҷонибдории як сарвари давлатро гирифтааст. Ҷонибдорӣ аз пешвои миллат ба маънои ҷонибдорӣ аз ояндаи устувори давлатдории миллӣ, истиқлолияти сиёсӣ ва фикрии миллат, низоми давлатдорӣ, суботу амнияти ҷомеа ва ҷонибдорӣ аз ваҳдату сарҷамъии миллат мебошад. Зеро сиришти мардумӣ, эҳсоси хурдӣ, иродаи қавӣ ва таҷрибаи бузурги президент қалби ҳар шаҳрвандро саршор аз ҳисси боварию эътимод ба фардо, ба ояндаи фарзандони худ ва ба дурнамои давлату миллат менамоянд. Дар анҷоми чорабинӣ хотири ширкаткунандагонро шеру таронаҳои ҳунармандони бахши фарҳанг, ки саршор аз маъниҳои баландмазмуни ватандӯстиву ватанпарастӣ ва тараннуми сулҳу осоиштагӣ буд, болидаву шод гардонд.